салом дӯстон, хоҳарон ва занҳои азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Раҳмат ки тамошо мекунед, навораи моро дастгирӣ мекунед. Миннатдорам аз шумо. дар навораҳои оянда мехостам ки оиди гармонҳо бо шумо суҳбат дошта бошем. дар бораи гармонҳо камакак ба шумо маълумот диҳам, чунки саволҳо мешаванд оиди фарбеҳанд, хароб намешаванд, диета низ мекунанд, ба зал мераванд, хароб намешаванд ва инчунин оиди бенамозӣ, ҳомиладор нашудан, ҳамаи ҳамин вобастагии гармонҳо ба ҳамаи ҳамин ҳолатҳо мехоҳам ба шумо каме маълумот диҳам. Инчунин вазифаи гармонҳо дар организм, дар кадом ҳолат гармонҳо баланд бошанд зарар дорад, дар кадом ҳолат паст бошад. имрӯз бошад танҳо дар бораи ҳамон гармонҳое суҳбат мекунем ки барои вазн гирифтан ва хароб нашудан ё ин ки харобану фарбеҳ нашудан роли асосиро мебозанд. дар бораи ҳамонҳо маълумот медиҳам. аз ҳамин рӯ навори имрӯзаи моро то охир тамошо кунед ки то ки пурра дар бораи гармонҳо маълумоти мукаммале дошта бошед. худи гармонҳо чӣ ҳастанд? Гармонҳо ин моддаҳои фаъоли биологӣ ё ин ки биологически активни вещества мебошанд ки дар вазифаи мо дар организми мо як вазифаи муайянеро иҷро мекунанд. онҳо дар як хел узвҳои мо ҳосил мешаванд, ба воситаи рагҳои хунгард ба воситаи хун ба дигар узвҳои мо рафта вазифаи худашонро иҷро мекунанд. Масалан, щитовидная железа ҳадуди сипаршакл гармони худашро ҳосил мекунад, гипофиз гармони худашро ҳосил мекунад ки дар майнаи сари мо ҷойгир аст, гипоталамус. ҳамаи ҳамин узвҳо гармонҳои махсуси худро доранд ки дар организми мо як нақши муҳимеро мебозад ва кам зиёд будани ҳамин гармонҳо метавонад ки дар организми мо низ збой мегем ягон хел дисбалансро ба вуҷуд биёранд. аз сабабе ки имрӯз танҳо дар бораи гармонҳое ки намегузаранд шуморо фарбеҳ шавед ё ин ки хароб шавед суҳбат меронем, фақат дар бораи ҳамон гармонҳо ба шумо маълумот медиҳам. ҳамагӣ дар организми мо гармонҳо хеле зиёд мебошанд ва 8 гармони асосие ҳаст ки махсус барои вазн партофтан, вазн гирифтан ҷавоб медиҳанд. якум гармон ин гармони лептин мебошад. ин гармони серӣ, агар ба тоҷикии оддӣ карда тарҷума кунем, гармони серӣ мебошад. агар дар организми шумо ҳамин гармон кам бошад, иштиҳои шумо зиёд мешавад. шумо бисёр мехӯреду серии худро ҳис намекунед. аз ҳамин сабаб шумо метавонед ки вазни зиёдатӣ гиред. гармони дуюм ин грелин мебошад. грелин ин гармони гуруснагӣ мебошад. агар ин гармони дар организми шумо кам бошад, шумо тез мехоҳед ки хӯрок хӯред, серии худро намефаҳмед ва аз ҳамин сабаб дар шумо стресс, депрессия, тревога дида мешавад. гармонҳои сеюм ин эстроген ва прогестерон мебошад. шумо аллакай медонед ки ин гармонҳо гармонҳои занона мебошанд. агар дар организми зан эстроген ва прогестерон кам шавад, дар занҳо бисёртар фарбеҳӣ дар ҷойҳои шикамашон дида мешавад, яъне гормональный живот, абдоминальный тип ожирения. ҳамаи ҳамон чарбу равғане ки ҳаст фақат дар шиками зан ҷамъ мешавад. гармони чорум ин тестостерон. ҳамаи мо медонем ки тестостерон ин гармони мардона мебошад, вале дар организми зан ба миқдори кам мавҷуд аст. агар дар организми зан чунин гармон зиёд шавад, дар зан мӯи бисёр, яъне пашмгинӣ дида мешавад, безурётӣ, яъне бесплодия дида мешавад ва вазнгирӣ. бисёртар вазн мегирад ва наметавонад ки хароб шавад. гармони панҷум ин инсулин. инсулин дар ҳадуди зери меъда ҳосил мешавад ва ин барои ҳал кардани шакар ё ин ки ҳал кардани қанд дар организми мо роли худро мебозад. агар мо бисёртар ширинӣ истеъмол кунем, сатҳи инсулин дар организми мо зиёд мешавад ва аз ҳамин рӯ ҳамаи ҳамон чарбу ва равғанҳое ки ҳаст дар паҳлӯҳо, яъне пабакам ҷамъ мешаванд. гармони шашум ин гармонҳои ғадуди сипаршакл, тиреоидные гармоны. ин гармонҳо агар дар организми мо кам бошанд, яъне гипотиреоз, дар худамон мегӯянд ки зоб, метавонад ки фарбегиро ба вуҷуд биёрад. агар дар организмтон зиёд шавад, истощения организма ё ин ки аз ҳад зиёд харобшавиро ба вуҷуд меорад ки шумо чӣ қадаре ки ҳам хӯред, вазн гирифта наметавонед. ва ниҳоят гармони охирон ин кортизол мебошад. кортизол ин гармон стресса мебошад. агар дар организми шумо ҳамин гармон зиёд бошад, значит стресси шумо дар организми шумо стресс, депрессия зиёдтар аст. вақте ки стресс зиёд шуд, аппетити инсон кушода мешавад. аз ҳамин сабаб шумо бисёртар мехӯред, гармон зиёд мешавад, хароб шуда наметавонед. дар организми шумо агар кортизол зиёд бошад, шумо наметавонед ки вазни худро партоед. дар 70% ҳамаи ҳолатҳое ки шахс мехоҳад ки хароб шавад, ба зал равад, агар диета башинад, ягон кори дигар кунаду хароб нашавад ва як мақсади муайян наёяд,
маълум мешавад, ки ин аз ҳолати гормонҳо аст. Яъне дар организми шумо гормонҳо дуруст кор намекунанд ва як миқдори муайян вуҷуд надорад. аз ҳамин рӯ агар хоҳед ки дуруст баъди ҳамаи ҳолатҳое ки шумо кардеду хароб нашудед, хоҳед ки дуруст хароб шавед, бояд ки ташхиси ҳамаи ҳамин гормонҳоро гузаред, яъне анализ супоред ҳамаи ҳамин гормонҳоро, сатҳи онҳоро дар организми худ бинед. баъди оне ки сатҳи ҳамаи ҳамин гормонҳоро шумо тавассути ташхис муқаррар кардед, ба як табобати дуруст омадед, вазни шумо низ оҳиста оҳиста кам мешавад. аз ҳамин рӯ дар давлатҳои Европа барои вазнашонро безарар ба организми худ кам кардан муроҷиат мекунанд ба эндокринолог, нутрициолог. эндокринолог муайян мекунад сатҳи гормонҳои шумо, мебинад ки чӣ тавсия додан мумкин аст ва чӣ не. нутрициолог бошад як тартиби дурусти хӯрокҳои шуморо барои шумо таъин мекунад. дар чунин ҳолат шахс метавонад ки без зиён ба организми худ ҳам вазни худро партояд ё ин ки вазн гирад, яъне фарбеҳ шавад. дӯстони азиз, агар навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омада бошад, фикрҳои худро дар комментариҳо баён созед, лайкҳоро фаромӯш насозед. дар навори оянда мехостам ки оиди гормонҳои занона маҳз дар бораи ҳамонҳо ба шумо каме маълумот диҳам. агар шумо розӣ бошед, дар зери ҳамин видео фикратонро баён созед. саломат бошед.